ки нисбати ҳамаи ин одамҳо дигар хел мебошад, яъне қобилиятҳои хеле ҳам хуб доранд. бародаро, видеоро то охир тамошо кунед ва дар канал подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. агар видео ба шумо маъқул бошад, хуб, видеоро то охир тамошо кунед ва дар комментария ҳатман сабт кунед. хуб, мо видеоро сар мекунем, рафтем. ин мард дар испания мебошад. ин мард як қобилияти хеле ҳам хуб дорад, ки ҳамаи одамҳо мехоҳанд ки ба ин қобилият дошта бошад. ин қобилиятро ин мард субҳу шом медавад, вале шарпаршавӣ, яъне мондашавӣ дар ин мард аҳ дида намешавад. чеҳраи мардона. бародаро, ин шумо фикр накунед ки ин мардак мебошад. ин зан мебошад, ки дар италия таваллуд шудааст. ин аз хурдсолӣ види ҳами одам ба мисли мард мебошад, ки дар куҷои инро мебинад, хиёли мард мекунад. яке аз устодони беҳтарини самурай, ки дар хитой мебошад, ин устод мебошад. нигоҳ кунед, ки даже скорси ин техникаи ҳамин ҳатто баробари тир мебошад, тири пистолет. чашмҳои калон. ин духтар модел мебошад, яке аз моделҳои машҳур мебошад, ки ин бо чашмҳои калони худ хеле ҳам машҳур шудааст. ин модел мебошад ва дар интернет ҷои худро пайдо кардааст, яъне звезда мебошад. ин духтар носолим ба дунё меояд ва ин духтар дар дунё ҷои худро пайдо мекунад. албатта ин модел мешавад. бинед, ки дар интернет хеле ҳам машҳур мебошад. одами резинӣ. фикр кунед, бародаро, ки тамоми ситоғоне ки дар тана дорем ба мисли резин қатъ мешавад. чӣ хелака. ин мард ин қобилиятро дорад. ин дар ҳиндустон мебошад. бародаро, қобилият ба мисли ҳар чизе ки резинӣ мебошад, ин ҳамон хел худашро қатъ карда метавонад. мӯйҳои ғафс ба мисли банду дигар чизҳо. бародаро, ин мард дар африка мебошад. нигоҳ кунед, ки мӯйҳои ин хеле ҳам дароз мебошад. ин дар китоби гиннес мӯйҳои ин ҷой гирифтааст. бародаро, одами барфӣ. ин мард, бародаро, дар барф чӣ хел, ки ягон не хунук мехӯрад, не ягон чи дар обе ки ях мебошад, дар он меистад ва тамоман ягон хунукӣ мегӯяд, ки ман мақсад тамоман хунук намехӯрам. дар даруни об, дар даруни ях ҳама вақт шино мекунад ва хунук намехӯрад. одамҳое дар дунё ҳастанд, ки дар даруни об вақте медароянд, нафаси худро то 5 дақиқа нигоҳ медоранд. бародарон, нигоҳ кунед, ки ҳамин мард то 5 дақиқа нафасашро дар даруни об нигоҳ медорад. ҳатто боз мегӯяд, ки ман машқ мекунам ва инро ҳам то 10-15 дақиқа мерасонам. сари одам ба мисли компютер кор мекунад. бародарон, нигоҳ кунед, ки ин 6 дов дар китоби гиннес масъала ҷой гирифтагӣ, давраи союза шудагӣ. бародаро, ки нигоҳ кунед, ки зарба чӣ хел ҷошта мақсад кор мекунад. як доф мебинад шуд миллиона ба миллион зарб мезанад, ҷошта мебурад, триллион мебурад, чанд мебурад. бародаро, нигоҳ кунед. одамони пашмин. бародаро, нигоҳ кунед, ки одам ҳам то ҳамаи ҷош, ҳатто дар рӯяш ҳам пашм бароварда мешунад. ранги кинои X-Men. бародаро, хайхтон кадомтон дидагиед, мефаҳмед. ин ҳам дар дунёи мо ҳаст. бародаро, ягон чиз ношуда намемонад. ин духтар дар америка зиндагӣ мекунад. бародаро, хай нигоҳ кунед, ки гуруди ӣ хеле ҳам калон мебошад. бародаро, ин духтар дар 18-солагӣ соҳиби ҳамин хел гуруд мешавад. ин мегӯяд, ки бе ягон укол, бе ягон мақсад
ягон доруворӣ бе ягон ҳамин чизо мебошад ва ин табиӣ ҳамин хел ҷисми ҳамин пеши барии духтар ҳамин хел калон мешавад ва то охири умраш ҳамин хел меравад.